расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмми UFC байни Дэвисон Фигейредо бо рекорди 22-3 ва Коди Гарбранд бо рекорди 14-5 рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайк розер кунед, мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. довталаб барои камарбанди вазни миёнаи UFC Дрикус Дуплеси дар суханҳои Ҳамза Чимаев ки гуфт ки бо ғолиби муҳорибаи Дуплеси ва Стрикланд вомехӯрад ҷавоб дод. то ҷое ки ман медонам Ҳамза ҷангвари вазни нимиёна аст. аз ҷангварони вазни миёна бо кӣ ӯ ҷангидааст? ба фикри ман муҳориба зидди ӯ ягон маъно надорад. UFC ба ӯ муҳорибаи унвонӣ ваъда доданд? ин чӣ гуна кор аст ва чӣ гуна онҳо ин корро карда метавонанд? ҳамзат мегӯяд ки бо Шон Стрикланд меҷангад, аммо не, ин кор намешавад, чунки ман чемпион мешам ва ман ба ӯ имконияти муҳорибаи унвонӣ намедиҳам, гуфтааст Дуплеси. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни Шон Стрикланд ва Дрикус Дуплеси аллакай рӯзи 21 январ дар турнири UFC 297 баргузор мегардад ва аз рӯи суханҳои Чимаев ӯ бо ғолиби ин муҳориба вомехӯрад. инак дӯстон, чанд соат пеш рақиби навбатӣ Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти UFC маълум шуд. акнун Лоиқ Раҷабов бо рекорди 17-5 рӯзи 2 март дар Арабистони Саудӣ дар турнири UFC Fight Night бо варзигари амрикоӣ зодаи Фаластин Абдулкарим Ал-Селвадӣ бо рекорди 15-3 вомехӯрад ва муҳорибаи онҳо дар вазни сабук мегузарад. ҳозир бошад каме маълумот оиди Абдулкарим Ал-Селвадӣ, варзигари амрикоӣ 28-сола зодаи Фаластин бо рекорди 15-3 ғалабаҳо: 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. ана бохтҳо бошад, пас ҳар се бохтҳои ӯ бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ буданд. барои Абдулкарим муҳориба зидди Лоиқ Раҷабов дебют, яъне аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд ва айни замон ӯ 5 ғалабаи пайдарҳам дорад. охирон муҳорибаи худро Абдулкарим дар ташкилоти Dana White Contender Series гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуд. акнун бошад ӯро муҳориба зидди варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов рӯзи 2 март интизор аст. барои Лоиқ Раҷабов бошад ин сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. айни замон рекорди ӯ дар UFC 1-1 аст, яъне 1 ғалаба ва 1 бохт. мо ба Лоиқ омодагиҳои хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. топови ҷангвари вазни нимиёна UFC Шон Бреди боварӣ дорад ки Билол Муҳаммад арзандаи муҳорибаи унвонист. ман барои Билол Муҳаммад шодам. ӯ Гилберт Бионсро шикаст дод ва акнун довталаби навбатӣ барои камарбанд мешавад. UFC ин чизро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо онҳо дигар вариант надоранд. Билол ин чизро арзанда аст. ӯ бисёри ҷангварони топ-10ро шикаст додааст ва ман фикр мекунам ки ӯ дар муҳориба зидди Леон Эдвардс баромади хуб нишон дода метавонад. ростӣ ман намедонам ки чаро Билолро ин қадар хейтерӣ мекунанд. ӯ инсони бад нест. Муҳаммад тамринҳои хеле вазнин мекунад. аз ҳамин сабаб ман барои ӯ шодам. муҳорибаи онҳо муҳорибаи хуб мешавад, гуфтааст Бреди. бояд қайд кард ки Билол Муҳаммад аввалин шахсе буд ки дар карьераи Шон Бреди аввалин мағлубият овард. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.